ҳамдиёрони азиз, 2 сентябри соли 2023 ва қарор дорам дар шаҳри Турсунзода ҷамоати хоҷагии деҳқонӣ муроҷиата. Ва инҷо омада ман дидам, рости гап намедонистам, яки болош ба ғалтидам. Ана сиёҳ олу астку Стенли. Мана хушк карда истодан. Мана ин сетка кардиян, дидед? Майда хона сетка элак борин. Элак калонтар. Элак калонтарро олуро хушк карда истодан, донашро гирифта, олуро хушк карда истодан ва ин сиёҳ олу баъд оли вақте ки хушк шуд, бо инро бо ихел мечиқан, мешаспонан, мавиз ғулинг борӣ мешад, оли ин нав мондагӣ, ин сиёҳ олуе ки дар мағоза мефурӯшанд, бисёр бамаза аст ва фоиданок аст, ин ҳамон сиёҳ олу мебошад. ҳамдиёрони азиз, дидед ки чӣ қадар аз замин фоида гирифтан мумкин аст. Фақат ҳама инро ба таври технологӣ кунем, ба таври пешрафта кунем. Мана ин бочкоро мебинед? Ин бочко ҳамаш резервуари об астанд. Инҷа ба таври автоматикӣ таҷҳизотҳо монда шудааст. бинед? барои автоматик ба таври автоматикӣ об додани дарахтҳои сиёҳ олу дур аст, ман ҳоле нишон медиҳам, ва инҷо дарахтҳои чормағз аст. мана ҳамдиёрони азиз, мана ин боғи чормағз аст. мо аз баландӣ биромадем. ани назди ино мебинед, ин лаванда ҳаст. ҳозир ман шумо лаванда нишон медиҳам. лавандаро дигар навор мекунам. навор дигар шавад. ман ҳозир чормағзро нишон медиҳам. ана инҷам сиёҳ олу хушк карда истодан. бинед чӣ хел нағз. ин пули холӣ, ин коргарро шур бинед. коригар маоша хуб мегирад. ин боғи калон ташкил кардагӣ. ана хоҳаром якчанд занҳо ҳастанд ки кор мекунанд ва мо омадем боғи чормағз. мана боғи чормағзро ман ба шумо нишон дода истодам. ин шлангҳои обои қатрагӣ рафтагӣ. мана ин чормағза боғаш. чормағзро боғаш аст. ман аз баландиаш равам. шумо мебинед мана чормағзи майдаҳак. бинед мана бастагӣ 1 кило чормағз бастагӣ камаш ба. ин ҳоли майда ҳаст. чӣ хеле ки профессор Сайдали мамуроҷи гуфтанд 25-30 килогӣ ин чормағз солҳои оянда чормағз гирифтани ният доранд. мана боғи чормағз. ҳамдиёрони азиз, бинед дар адир дар заминҳои ноҳамвор шинода бо оби қатрагӣ обёрӣ карсудиянд. намедонам 30 гектар гуфтанд, зиёдтар гуфтанд. манам хел боғҳои чормағз обод кардагӣ ҳастанд дар хоҷагии деҳқонӣ муроҷиатаи шаҳри Турсунзода. ҳамдиёрони азиз, ҳамин хоҷагии заминҳои Тоҷикистон ҳамаш ҳозир хоҷагии деҳқонӣ шудагӣ, ҳамаш талу тепа мондагӣ. ҳамин талу тепаҳоро обод кунедтон. албатта пул дар кор барои ину, лекин ҳаракат кунедтон ки обод кунедтон. ҳамин хел мана ана онҷо мебинед боғи сиёҳ олу анавай аст. ана ман нишон додам ку анавай боғи сиёҳ олу аст. ана то поён рафтагӣ сиёҳ олуашон хубашро чинда. ҳозир гуфт ки як мошин россиярой кардем. илҳом гуфт ки россиярой кардем. ҳоли ман бо пеши сиёҳ олу агар равам навор мегирам аз сиёҳ олу ба шумо нишон медиҳам. ана ин буд ҳамдиёрони азиз боғи чормағзи хоҷагии деҳқонӣ муроҷиата аз баландӣ навор. чормағзо бастанд. имсол аллакай хеле бастанд. ана обро оварда аз бихеш шланго буроварданд. азамҷо винтил мондагианд, мекушоянд. ин қатрагӣ буд обаш, лекин имсол барои Сайдали маъмуроҷӣ гуфтанд ки барои фаҳмидане ки чӣ қадар об меравад, кушода инҷа винтил мондан. шланг худаш тараса таги замин омадагӣ. мана чормағзо бастагӣ аллакай кам бастагӣ албатта, лекин ин ҳоли солашро гирад агар ниҳоят бисёр мебандад. ҳамдиёрони азиз, бинед то куҷо рафтагӣ ин боғ, то қишлоқа рафтагӣ. анам тепҳо қади боғ рафтагӣ. ҳамдиёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангурова бошед, боғҳои чормағзҳои анамхали карликӯ кунед. ин чормағзи навъи Чандлер буд. Чандлер ки мо аз Туркия оварда истодем. кадоме хоҳад аз мо дастрас мекунад, муроҷиат кунед ба мо ба шумо дастрас мекунем. дар паноҳи худо бошед.